3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боздиди корӣ ба шаҳри Теҳрони Ҷумҳурии Исломии Эрон сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро муовини якуми раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазири энергетика ва захираҳои об ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар маросими савгандёткунии президенти навинтихоби Ҷумҳурии Исломии Эрон Масъуди Пизишкиён вориди шаҳри Теҳрон шуданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Теҳрон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намояндагони воломақом ва шахсони расмии Ҷумҳурии Исломии Эрон самимона истиқбол гирифтанд. Ба хотири пазироии меҳмони олимақом роҳрав бо қолинҳои сурх густурда шуда аз ду канори он қаравули фахрӣ саф кашид. Дар шаҳри Теҳрон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо раиси Маҷлиси шӯрои исломии Эрон Муҳаммад Боқири Қолибов мулоқот намуданд. Дар вохӯрии доир ба ҷонибҳои мухталифи муносибати дӯстӣ ва ҳамкории судбахши ду кишвари бародар гуфтугӯи судманд сурат гирифт. Зикр гардид ки арзишҳои муштараки таърихию фарҳангӣ ва тамаддуни ду кишвари ҳамзамон заминаи устувори муносибати дуҷонибаро ташкил медиҳанд. Зимнан аз раванди таҳкиму густариши робитаҳои парлумонӣ ва фаъолияти гурӯҳҳои дӯстии байни парлумонӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. таъкид гардид ки робитаҳои мақомоти қонунгузор дар фароҳам овардани заминаи мусоид барои тавсеяи ҳамкорӣ дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла иқтисоду тиҷорат нақши муҳим доранд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон идомаи муколамаи созандаи байни парлумониро ба суди кор арзёбӣ намуда аз Муҳаммад Боқири Қолибов даъват намуданд ки ба Тоҷикистон дар фурсати барояшон муносиб ташриф биёранд. Сим июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуди Пизишкиён мулоқот намуданд. Сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат муҳтарам Масъуди Пизишкиёнро ба муносибати оғози фаъолияташон ба ҳайси президенти ҷумҳурии Исломии Эрон табрику таҳният гуфта ба он кас хоҳони комёбиҳо шуданд. Пешвои миллат ҳамчунин аз Масъуди Пизишкиён даъват намуданд ки дар фурсати барояшон муносиб ба Тоҷикистон бо боздиди расмӣ ташриф биёранд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори боварӣ намуданд ки кишварҳои мо дар асоси усулҳои ҳусни тафаҳум ва эҳтирому эътимоди ҳамдигар ҳамкорӣ барои ҷонибҳо судмандро мин баъд низ густариш хоҳанд дод. Зимни суҳбат ҳар ду ҷониб аз вазъи кунунии ҳамкории дуҷониба аз ҷумла дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷорат, энергетика, саноат, ҳамлу нақл, кишоварзӣ ва тандурустӣ, илму маориф ва фарҳанг изҳори қаноатмандӣ карда таъкид доштанд ки ин раванди судбахш дар оянда низ бояд идома ёбад. ба андозаи 5 маротиб афзоиш ёфтани табаддули мол ки таи солҳои охир ба назар мерасад бозгӯи аз иқтидори бузурги ҳамкории иқтисодию тиҷоратии ду кишвари бародар номида шуд. дар ин робита таъмини фаъолияти бештари комиссияи муштараки байниҳукуматӣ ва истифодаи муассир аз кумитаи муштараки сармоягузорӣ ва шӯрои муштараки соҳибкорони ду кишвар зарур дониста шуд. ҳар ду ҷониб ба густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои обу энергетика, нафту газ, технологияҳои муосир ва ҷалби сармоя ба ин самтҳо алоқамандӣ зоҳир намуданд. ҷониби мо ба истифодаи самараноки имконоти бандҳои Бандар Аббос ва Чобаҳор барои ҳамлу нақли молу маҳсулоти Тоҷикистон изҳори манфиатдорӣ намуд. ҳар ду ҷониб иқдоми лағви низоми раводидро барои рафтуомад миёни ду кишвар ба муҳлати то 30 рӯз рӯйдоди муҳим номида изҳори бовар намуданд ки он ба рушди сайёҳӣ ва умуман робитаҳои дуҷонибаи мардумони ду кишвар мусоидати фаъол хоҳад дошт.
таҳкими ҳамкорӣ дар муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои муосир аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир, ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромиллӣ ва киберӣ низ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. сарони ду давлат ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи байналмилалӣ ва минтақавӣ мавриди таваҷҷӯҳ табаддули афкор анҷом доданд. 3 июл дар доираи чорабинии марбут ба маросими савганёткунии президенти тозаинтихоби ҷумҳурии исломии Эрон дар шаҳри Теҳрон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбари инқилоби ҷумҳурии исломии Эрон Оятуллоҳ Саид Али Хоманаин мулоқот намуданд. Дар вохӯрӣ доир ба таҳким ва густариши бемайлони робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистону Эрон гуфтугӯи судбахш сурат гирифт. Сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузории муваффақонаи интихоботи раисҷумҳурии Эронро ба роҳбари инқилоби ҷумҳурии исломии Эрон табрику таҳният гуфта изҳори бовар намуданд, ки ҷониби Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ҳукумати нави Эрон муносибатҳои ду кишварро боз ҳам рушд хоҳанд дод. Дар идомаи суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз муштаракоти таърихию фарҳангии мардумони дӯсту бародари ду кишвар ва алоқамандии ҷонибҳо ба тавсеаи робитаҳо дар рӯҳияи ҳусни тафоҳум, ҳамёрӣ, эҳтиром ва эътимоди байни ҳамдигарӣ ёдовар шуда, азму иродаи устувори ҷониби Тоҷикистонро ба идомаи ин раванд таъкид доштанд. Бо ибрози қаноатмандӣ аз густариши бемайлони робитаҳои сиёсӣ, иқтисодию тиҷоратӣ ва илмию фарҳангӣ ба хусус таи солҳои ахир ҳар ду ҷониб изҳори умед намуданд, ки ин раванди самарабахш минбаъд ҳам идома хоҳад дошт. Дар вохӯрӣ ҳамчунин доир ба як зумра масоили байналмилалию минтақавии мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн мубодилаи андеша сурат гирифт.